ассалому алейкум ҳамдиёрони арҷуманд. Маркази матбуоти Вазорати корҳои дохилӣ шуморо тавассути барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ вобаста ба шарҳи ҷиноятҳои қалобӣ, дуздӣ, садамаҳои нақлиётии марговар ва дигар кирдорҳои зиддиқонунӣ шинос менамояд. Бо шумо дар студия мо Рухсор Таваллузода. муноқишаи ду гурӯҳ ҷавонону наврасон дар пойтахт ба фоҷиа анҷомид. мақомоти корҳои дохилӣ маълумот медиҳад, ки оғози ин муноқиша аз нодуруст истифода бурдани шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ сарчашма мегирад. боздоштгардидаҳо сараввал муноқишаро тавассути шабакаи интернетӣ Instagram оғоз намуда, баъдан ба назди яке аз нуқтаҳои бозиҳои компютерӣ ҷамъ омада, якдигарро мавриди латукуб қарор доданд. мутаассифона дар ин муноқиша як нафар ноболиғ аз дарби корт ба ҳалокат расид. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши Сироҷдини Шакурӣ. гарчанде борҳо аз оқибатҳои нохуши машғул шудан ба бозиҳои компютерӣ ва махсусан бо худ доштани корт аз ҷониби наврасон мақомоти милитсияи пойтахт шаҳрвандонро ҳушдор дода бошад ҳам, вале ҳамоно аз беназоратӣ баъзе аз волидайн истифода бурда ноболиғон дар нимашабӣ ба бозиҳои компютерӣ машғул мешаванд, ки бешубҳа зеҳн ва тафаккури онҳоро ба кирдорҳои ҷиноятӣ олуда месозад. ин аст ки дар натиҷаи таъсири манфии бозиҳои компютерӣ ду гурӯҳ наврасон бо корт мусаллаҳ гашта бо ҳамдигар муноқиша намуданд, ки дар натиҷа як нафар ноболиғ ба ҳалокат расидааст. кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино баъд аз расидани хабари фаврӣ як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯиро амалӣ намуда, дар натиҷа аз ду ҷониб 9 нафарро ҳамчун гумонбар дастгир намуданд. зимни санҷиши ҳодисаи мазкур аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Сино сабабу омилҳои сар задани ин ҷинояти мудҳиши одамкушӣ муайян карда шуд. ошкор гардид, ки нахуст нофаҳмиҳои лафзии миёни наврасон дар шабакаи иҷтимоии Instagram шурӯъ гардида, мутаассифона оқибат таҳдиду нофаҳмиҳои маҷозӣ ба воқеият табдил ёфтааст. санаи 9 июни соли ҷорӣ тахминан соати 22 шаб Давлатов Беҳрӯз Саидаҳмадович тавассути шабакаи иҷтимоии Instagram бо марҳум Зокирҷонзода Солеҳ Камол ҳамдигарро даштномаҳои қабеҳ дода барои ҳал намудани моҷаро назди маркази бозиҳои компютерӣ воқеъ дар кӯчаи Алишер Навоиро макони вохӯрӣ таъин карданд. марҳум Зокирҷонзода Солеҳ шаҳрвандон Авродов Абубакр Сайфиддинович, Боев Лутфулло Абдуллоевич ва Тоиров Хусрав Носирҷоновичро бо худ оварда то омадани ҷониби дигар ба бозиҳои компютерӣ машғул шуданд. Давлатов Беҳрӯз низ бо ҳамроҳии рафиқонаш Рӯзиев Абубакр Исматович, Ниёзмаҳмадов Шараф Мансурович, Одинаев Абдураҳмон Абдусаломович ва Абдуллоев Садриддин Қиёмиддинович бо корт мусаллаҳ шуда ба макони маслиҳатшуда ҳозир гардиданд. дар натиҷа миёни ду ҷониб муноқиша сар зада, Ниёзмаҳмадов Шараф аз ҳиссиёти авбошӣ Зокирҷонзода Солеҳро мавриди латукуб қарор дода, бо корди бо худ дошта ду маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими ӯ зарба задааст. ҳамзамон ноболиғ Давлатов Беҳрӯз низ як маротиба ба қисмати шиками Зокирҷонзода Солеҳ зарба зада ба ӯ ҷароҳати ҷисмонӣ расонидааст. дар натиҷаи рафтани хуни зиёд Зокирҷонзода Солеҳ ба ҳалокат расид. воқеан дар заминаи нофаҳмиҳои ночизи лафзӣ ин наврасон як ҳамсоли худро аз ҳаёт маҳрум сохта, хонаводаеро мотамзада ва номи худро доғдор намуда, умри пурқимати худро пушти панҷараи маҳбас сипарӣ хоҳанд кард. бори дигар шаҳрвандонро мебояд, ки ба таълиму тарбияи наврасон аҳамияти аввалин дараҷа дода, нагузоранд то онҳо дар нимашабӣ вақти пурқимати худро ба амалу кирдорҳои ғайриқонунӣ сарф конанд. вобаста ба ҳолати мазкур айни замон аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Сино тибқи талаботи модда 104 одамкушӣ ва 237 авбошӣ Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, аз ду ҷониб 9 нафар наврас дар ҳабси пешакӣ қарор доранд.
дар ҷараёни коркарди ахборот ва баргузории чорабиниҳои оперативӣ кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва прокуратураи вилоят дар ҳудуди шаҳри Бустон як далели фарзандфурӯшӣ аз ҷониби модарро ошкор намуданд. даст кашидан аз тарбияи фарзанд ва ӯро ба мисли молу ашё савдо кардан ба ҷавонзани 33 сола Дилдора Холмирзоева истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбат дода мешавад, ки аз оиладории ноустувор 2 фарзанд дорад ва айни ҳол боз ҳомиладор ва интизори таваллуди кӯдаки навбатӣ аст. Хурдсоли ба фурӯш гузошта фарзанди дуюм ва духтарчаи 3 сола мебошад, ки бар ивази 5000 сомонӣ модар омода буд ӯро аз муҳаббати худ маҳрум созад. ҳолати хариду фурӯш санаи 10 июн ба рӯзи таваллуди хурдсол рост меояд, ки дар сурати амалӣ гаштан барояш ҳадияи тақдиршикан мегашт. Бо гирифтани ахборот кормандони милитсия дар ҳудуди шаҳри Бустон суроғаи зисти муваққатии гумонбаршуда кӯчаи Ҳувайдуллоев ҳавлии рақами 49 дар шароити идорашавандаи оперативӣ мақсади ғаразнокро пешгирӣ ва баъди гирифтани 5000 сомонӣ маблағи пулӣ аз шахси мусоидаткунанда ӯро дастгир карданд. Мақомоти тафтишотӣ иттилоъ медиҳад, ки нодорию камбизоатӣ барои содир кардани ҷиноят асос шуда наметавонад. Дар замони тараққиёти илму техникаи соҳаи тиббу тандурустӣ пайдо кардани усулҳои пешгирӣ аз таваллуди ғайриинтизор мушкил нест, ё ҳадди аққал истифода аз роҳи қонунӣ даст кашидан аз тарбияи фарзанд низ имконпазир аст. Аммо гумонбаршуда Холмирзоева роҳеро интихоб намуд, ки дар баробари ҷиноят будан нафратовар аст. Аз рӯи далели мазкур бо моддаи 167 кодекси ҷиноятӣ хариду фурӯши ноболиғон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мақомоти прокуратураи вилояти Суғд ҳодисаро тафтиш намуда истодааст. милитсияи шаҳри Кӯлоб 2 нафар сокини шаҳри мазкурро бо ҷурми дуздӣ боздошт намуд. дастгиршудагон дар рабудани воситаи нақлиёт ва дуздии молу ашёҳои мардум гумонбар мебошанд. вобаста ба каҷрафториҳои гумонбарон ҳамкоронамон гузориш омода намуданд. санаи 25 майи соли 2023 тахминан соатҳои 21 ва 22 Баҳодури Қиёмиддин соли таваллудаш 2002 сокини ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб ва ноболиғ Ҷовидони Сафархон соли таваллудаш 2006 сокини ноҳияи Балҷувон ба маҳаллаи Ваҳдатободи шаҳри Кӯлоб рафта пинҳонӣ ва ғайриқонунӣ бо роҳи кушодани дари автомобили тамғаи чандхӯ рақами қайди давлатиаш 1746 ВЕ 03 ки ба шаҳрванд Рустами Мирзоамин тааллуқ дошт дохили автомашинаи мазкур гардида онро ронда ба самти маҳаллаи Борбади шаҳри Кӯлоб рафта аз он ҷо ҳаммаслакаш Абдуллоев Далерро ҳамроҳ гирифта ба қавли худашон дар кӯчаҳои шаҳри Кӯлоб кайфусафо намуда то аз кор мондани муҳаррики автомашина сайру гашт менамоянд. ҳангоми расидан дар ҳудуди деҳаи Корези шаҳри Кӯлоб муҳаррики автомашина аз кор мебарояд ва номбурдагон автомашинаро дар канори роҳ гузошта аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд. боз бо ҳамин усул санаи 27 майи соли 2023 тахминан соатҳои 2 ва 3 шаб Абдуллоев Далер бо ҳамроҳии рафиқонаш Баҳодури Қиёмиддин ва ноболиғ Ҷовидони Сафархон ба маҳаллаи номбои поёни шаҳри Кӯлоб рафта ғайриқонунӣ бо роҳи кушодани дари автомашинаи тамғаи Деу Некси рақами қайди давлатиаш 5201 МО 03 ки ба шаҳрванд Шокиров Шарифхон Маҳмадрасулович тааллуқ дошт ворид гардида то аз кор мондани муҳаррик автомашинаро ронда баъдан дар ҷои барояшон мувофиқ онро гузошта аз дохила 650 сомонӣ маблағро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд. Абдуллоев Далер бо ҳамроҳии рафиқонаш Баҳодури Қиёмиддин ва ноболиғ Ҷовидони Сафархон аз ин кирдори ноҷавонмардона ба худ хулосаи даркорӣ набароварда такроран дар таърихи 28 майи соли ҷорӣ шабона аз оромии гирду атроф истифода карда шишаи терминали маблағгузории васл ки дар ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб қарор дошт шикаста мехоҳанд маблағҳои дохили банкомати мазкурро тасарруф намоянд, аммо онҳо ба мақсади нопоки худ нарасида аз ҷониби кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлоб дастгир мегарданд. зимни коркардҳои оперативӣ боз 4 ҳолати дуздӣ ошкор гардид ки зарари расонидаи онҳо ба шаҳрвандон 42800 сомониро ташкил медиҳад. ҷамъоварӣ ва несту нобуд кардани банкдонаи худрӯй яке аз талаботҳои амалиёти Кукнур 2023 аз чорабиниҳои профилактикии зидди нашъамандӣ мебошад ки имрӯзҳо дар саросари вилояти Суғд масъулини раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар ин самт саҳмгузорӣ менамояд.
гузориши аз рафти амалиёти кӯкнор 2023 омода шудааст. ҷамъоварӣ ва нисфи нобуд кардани бангдонаи худрӯ яке аз талаботҳои амалиёти кӯкнор 2023 аз чорабиниҳои профилактикии зидди нашамандӣ мебошад, ки имрӯзҳо дар саросари вилояти Суғд масъулини мақомоти корҳои дохилӣ дар ин самт саҳмгузорӣ менамоянд. ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон бо ташкили чорабинии дастаҷамона, ки дар он ҳамаи шуъбача, гурӯҳ ва хадамотҳои шуъба иштирок доштанд, ҳамин гуна як чорабинии мақсаднокро доир намуда ба қитъаҳои эҳтимоли сабзиши растаниҳои моддаҳои нашавовар дошта, аз ҷумла ҷӯйбор ва заминҳои аз кишти кишоварзӣ бозмондаи ҳудуди шаҳраки Палос сафарбар гардида бангдонаҳои худрӯйро решакан карданд. дар ҳақиқат дар ин мавзеъҳо дар қатори дигар алафҳои бегона бангдонаҳои худрӯи қадкашида ба назар мерасид, ки бо мусоидати қувваҳои сафарбар гардида тоза карда шуданд. зиёда аз 32 000 бех бангдонаи худрӯй дар рафти амалиёти якрӯзаи милитсияи шаҳри Бӯстон ҷамъоварӣ гардид. кормандони шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфаран низ бо мақсади саҳм гузоштан дар амалиёти кӯкнор 2023 дар ҳудуди заминҳои бекорхобидаи бригадаи рақами 9 кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Чоркӯҳ маконҳои парваришёбандаи ниҳолҳои худрӯи бангдонаро муайяну нобуд сохтанд. аз қитъаҳои алафзор растаниҳои худрӯи дорои маводҳои нашадор ба мушоҳида мерасид, ки решакан гардиданд. дар ин мавзеъ 5200 бех ниҳоли худрӯи бангдона ҷамъоварӣ гардид. мақсади ин гуна чорабиниҳои профилактикӣ пешгирӣ аз паҳншавии растаниҳои худрӯи нашавовар мебошад, ки мавҷудияти он ба солимии ҷомеа таҳдид мекунад. дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт дағалтарин қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ба ҳисоб меравад. давоми ҳафтаи сипаришуда дар ҳудуди роҳҳои нақлиётгарди шаҳри Норак аз ҷониби кормандони шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар натиҷаи амалинамоии рейду амалиёт ва корҳои санҷишиву фаҳмондадиҳӣ як қатор қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷумла идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ низ ошкору муайян карда шуданд. гарчанде ҷазо барои чунин ронандагон вазнинтар гардида, кормандони мақомоти милитсия ҷиҳати ошкор ва муайяннамоии чунин афрод тамоми чораҳоро роҳандозӣ менамоянд, вале мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд бархе нафароне, ки талаботи қонуни амалкунандаро нодида гирифта дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиёти худро идора мекунанд, ки ин ҳолат ба ҷони худи ронанда ва иштирокчиёни дигари ҳаракат дар роҳ хатари ҷиддӣ дар пай дорад. аз ҷумла бо чунин қоидавайронкунӣ ронандагони мазкур боздошт гардиданд. исоев раҳматулло ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Vectra, Шарипов Абдурасул ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra, Нозимов Маҳмадалӣ ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra ва ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Zafira Асламов Саймуддин ин ронандагоне, ки дар ҳолати сархушӣ ҳангоми идора намудани воситаи нақлиёт аз ҷониби нозирони роҳ дастгир гардиданд. нисбаташон бо моддаи 332 кодекси қуввайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда дар баробари 5 сол аз ҳуқуқи идора намудани воситаи нақлиёт маҳрум гардиданд. ҳамзамон ба муҳлати 15 шабонарӯз ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуда ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ ҷалб гардиданд. инҷо расидем ба поёни барномаи имрӯза. таҳсияти ва хонободии шумо таманнои ҳамешагии мост. хайр то барномаи оянда.